Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. یعنی رئیس‌ها را محکم نمیکنند ولی زیاده از 100,000 شهروندای تاجیک عفو کرده میشوند. اکاجان راههای آهن کی خوی میشه. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юрий Сиҷей. Тамошобинони азиз, як ахбороти дигар, ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ва дар давоми барнома саволҳое ки роӣ кардагиен мехонем, ҷавоб мегардонем. ба ҳамаи шумо як чизи дигарам хотиррасон мекунам, касое ки мехоҳанд мара дастгирӣ кунанд, ссилкае ки дар комментария закрепид кардагиай, ҳамун ссилка бидуроен регистратсия кунен ва соҳиби 30 сомон бонус мешавен агар ки ҳатман шумо регистратсия кунед. Медуроен номеротона менависонед, ӯзшахтон мефаҳмед ки чӣ хел бояд регистратсия кунед. Ахборот оиди Федератсияи Россия ба оилаҳои муҳоҷирон иҷозати ворид шудан дод. Муҳоҷироне ки дар Русия бо таври доимӣ иқомат мекунанд, акнун метавонанд пайвандони худро низ ба ин кишвар даъват кунанд. Яъне ки ҳар як муҳоҷире ки айни ҳол дар Федератсияи Россия иқомат мекунад, аз инҷа пас метавонад ки пайвандону наздикони худшона даъват кунанд. барои он ки хешовандони муҳоҷирон аз кишварҳои дорои низоми бидуни раводид ба Русия оянд, шахси даъваткунанда бояд ба Вазорати корҳои дохила барои додани даъватнома муроҷиат кунад. дар асоси муроҷиат консулгарии Русия ба наздикони муҳоҷирон раводиди муқаррарии инфиродӣ медиҳад. ёдовар мешавем ки маҳдудиятҳо барои вуруди хориҷиён ба Федератсияи Россия 15 марти соли 2020 бо сар задани беморӣ ҷорӣ карда шуда буд. Сипас чораҳо оид ба паст кардани суръати паҳншавии беморӣ тадриҷан заиф шуд. Мудассир нависонда: акаҷон роҳҳои оҳан кай ҳуй мешаванд? Ягон хабар нест пешакӣ раҳмат ака. мутаассифона не бародари азиз, барои кушода кардани роҳи оҳан ягон ахборот нестад. Анасҷон Зокиров нависонда: салом алейкум, меган кӯдакҳои то 7 сола омада наметавонанд. То кадом дараҷа ҳамин гапҳо ҳақиқат дорад? ҷавоб медоден. хела хуб мешид акаи Сорбон. кӯдакҳои то 6 сола наметавонанд бародар, яъне аз 6 сола боло аллакай метавонанд рафта. кӯдакҳои то 6 сола барои гузаронидани прививка бар зидди бемории фалаҷ то муддати 60 рӯза манъ кардагиянд барои аз Тоҷикистон берун биромаданшон. Маҳмадаминов нависонда: ака ман 18 сола нашидам, Россия омадан, метавонам ай ис беҳамо одами омадагӣ қатъӣ метавонам беҳамо бурам давернас мепурсанд. бародарои азиз, илтимос вақте ҳамин савол менависонен, амро 1-2 маротиба хитон бихонед ки саволтон мантиқан дуруст бошад. ва ту гуфтае ки 18 сола нашидам, ба фикри ман ҳамира дар назар дорӣ ки 18 сола шидагӣ нести, чӣ хел ба Федератсияи Россия бурад? ба номи ягон кас давернас роӣ мекунанд, бо ҳамроҳи ҳамун шахсият метавонӣ ки вориди Россия бошад. як каси дига нависондаи: салом акаи Сорбон, меган 1 ноябр роҳҳоро маҳкам мекунанд. роста илтимос ҷавоб тен, жида дорум. Не бародари азиз, ин гап дурӯғай, хушбахтона роҳ маҳкам намешавад, яъне рейсҳоро маҳкам намекунанд. бобои хулиган нависондаи: 100 барави хор нашави баракат дар касбу кори мо ва шумо. ин бародар касе ҳастае ки дар ҳамаи видеои ман ҳамин сухани хуба менависонад. ҳазор раҳмати калон бародар ки ҳар як видеои моро тамошо мекунӣ ва худованд дар касбу кори шуморо баракат ато кунад. як каси дига нависондаи: Сорбонҷон салом, худо ҳамеша сарбаланд бошен, аллоҳ ҳай шумо розӣ бошад, номеротона роӣ кунед, ман дар Москва. метавонед ки инстаграми ман муроҷиат кунӣ, ё дар ипара ё ки дар ипара номуш ҳастай, дар амҷа бидроб нависон, савол боша ҳам суҳбат мешавад. тоҷикбача нависондаи: салом алейкум ака, амнистия 100,000 гуфтаги шумо дар як рӯз кушода мешавад ё то чанд муддат давом меёбад? мумкин 1 моҳ давом кунад, мумкин 20 рӯз давом кунад, вале зиёда аз 100,000 шаҳрвандои тоҷик авф карда мешаванд. алишо Исмонов нависондаи: салом алейкум, сози тенҷи саломатит хубай, корот созан, чӣ ҳол дори акаи Сорбон? ман ҳамин одамое ки комментарияҳо меган кадоми комментарияи безеб менависад ҳамвора аҳамият натеҳ, во беақлан. гап нест бародар, мо кӯшиш мекунем ки аҳамият натем ва камтарам боша аз ҷиҳати илми ҳуқуқӣ фоидаи худмонро ба шумо бирасонем, ё ки аз ҷиҳате ки хабарҳо барои муҳоҷиро дар кор бошанд, қонунҳо барои муҳоҷиро дар кор бошанд, сари вақт ба шумо пешниҳод кунем, каме ҳам боша фоидаи мо ба шумо бираса. раҳмат бародар.
як каси дигар нависондаи як барномаи дигарда гуфта буданд ки барои бо ихтисоси худат кор кардан, яъне духтурӣ, маълумоти миёнаи тиб дахл дорад. бародар мутаассифона нафаҳмидам чиро дар назар дорӣ, узр. Растои паре нависондаи гум ки ҳами рекламота безор шидаем. бародар агар маъқулат набошад реклама метавонӣ ки бигзаронӣ тамошош накунӣ. Раҳматов нависонда: якай сорбон ай модари худи як писар бошӣ, сардори хоҷагӣ бошӣ, хизмат мебаранд. Агар документ дошта бошӣ намебаранд бародар. Яъне дастгирет кунанд ё ки даъватет кунанд ба ҳаму военкомат ба номи повистка равон кунанд. Агар ки ту дошта бошӣ ҳуҷҷати яка писарита, мераи ҳуҷҷата пешниҳод мекунӣ ва баъд озод мешавӣ. Лекин дар ҳоле ки ҳамун ҳуҷҷат кардагӣ набошӣ, тура метавонанд ки маънат кунанд. як каси дигар нависондаи: салом, дар охири моҳи октябр билет аз Хуҷанд ба Москва чанд сомон аст? Илтимос ҷавоб диҳед. Билет ай Москва аз Хуҷанд ба Москва ай 5000 сомон боло ай. яъне ба дигар шаҳрош боша ай 3900 сомон сар мешава, лекин ба Москва прямои рейс қимат ай. Мусаб нависондаи: салом бародар, агар ЗАГС надошта бошӣ, кӯдак меша ба номат кунӣ? Пешагӣ раҳмат. бале бародар, мерай ана ҳамон ҷое ки ту метриска бояд ба кӯдакта бигирӣ, ариза менависонӣ, ҳуқуқи падарии худта муайян мекунӣ ва бевоситаи ЗАГС ҳам мегирӣ кӯдак ба фамилияи худат мекунӣ. Сомон нависондаи: салом бародар, касоне ки авф шуданд ҳозир ҳуй шидагия ё ҳуй мекунанд? ай бисёр нафаро ҳуй шидагия аллакай, барое ки чандин касо мода нависонданд ва боз касое ки агар дар ҳами амнистия запретошон кушода шидагӣ боша, дар комментария бинависонед то дигарорам бинану огоҳ бошанд. Полат нависондаи: ака, праваи Тоҷикистон дар Россия кор мекунад, илтимос маълумоти пурра диҳед. барои таксӣ кор кардан бугӯй ба кор намеояд. биқапанд, агар даридҳо ба праваи тоҷикӣ метавонанд ки депортат кунанд, вале барои гаштани худат боша, агар кор накунӣ ҳеҷ чиз намегӯянд. барои таксӣ кор кардан ё ки барои дар ягон фирма ту ронанда кор мекунӣ, бояд ки праваи расистӣ дошта бошӣ. Насимҷон Сулаймонов нависондаи: салом алейкум, сорбон чанд бошед? менависам, намехонид дудар. ҳамира барномаи навада бифаҳмон. мегӯянд қонуни нав биромадаи то кӯдаки 7 сола нашавад Тоҷикистон Россия бурудаш манъ кардем. бародар, дар ҳамин бора ма дар аввали видео гап задагим, дар чандин видео гап задагим, не ки бо савол метиҳен. чӣ хеле ки мо гуфтаем то 7 сола не то 6 солара вақте ки барои бемории зидди фалаҷ кӯдака прививка мегзаронанд, баъди прививка гузарондан то 60 рӯза мумкин нест ки ай Тоҷикистон берун рояд. кӯдаки то 6 сола. Сафаралӣ Зарифзода нависондаи: ака, барои 3 сола билет фурӯхта мешавад ай Тоҷикистон? бале, мумкин 50% ё ки 70%. вобаста ай ҳамун ширкате ки шумо билет харидорӣ мекунед. Умар Саидов нависондаи: ака, военни билети нигодни рагодни када мешавад? диплом дошта бошӣ военни билети нигодни қатъи да кор мегиранд? повишение мери? мутаассифона не бародар. военни билети нигодни қатъи мақомотҳои болоӣ, яъне прокуратура, суд, амният, коррупсия, ана ҳамин мақомотҳо кор ва фаъолият намегиранд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед ки дар комментария саволотона бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.